13 июн раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо ҳамроҳии президенти Ассотсиатсияи байналмилалии бокс Умар Кремлёв дар ноҳияи Синои пойтахт бо гузоштани санги асос ба корҳои сохтмонии маҷмааи бокс ва меҳмонхонаи панҷситорадор оғоз бахшиданд. зимни шиносоӣ ба раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ иттилоъ дода шуд, ки маҷмааи бокс дар масоҳати 215 гектар сохта шуда, аз 3 ошиёна бо 7000 ҷойи нишаст ва таваққуфгоҳ бо 204 ҷойи мошин иборат мебошад. ҳамчунин ҷиҳати дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намудани мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ, дар паҳлӯи маҷмаа меҳмонхонаи муҳташами панҷситорадор дорои 340 ҳуҷраҳои барҳавои люкс ва стандарт хоҳанд буд. баъд аз шиносоӣ, муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба масъулон ва сохтмончиён барои дар муҳлати муайян гардида ва бо сатҳ ва сифати баланду ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохтани маҷмааи мазкур дастур ва маслиҳатҳои муфид доданд.